57 нафар, ноҳияи Восе 53 нафар, Ҳамадонӣ 27 нафар. Темурмалик 12 нафар. Бале, занҳо ҳам ҳастанд дар инҷа. Нисбати умуман агар дар вилоят гӯем, 1309 нафар ба қайд гирифта шуда, занҳо ҳамагӣ 17 нафар мебошанд дар вилоят. Дар инҷа ҳар як ноҳия бо шумораи саршумори шахсоне ки мубталои касалии нашъамандӣ ҳастанд оварда шудааст. Аз ҳама зиёдтар дар худи марказ, дар шаҳри Кӯлоб ба назар мерасад. Дар асоси маълумот 473 нафар ба қайд гирифта шудааст. Бале.